ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб турнири UFC Vegas 70 баргузор мегардад ки дар ин турнир аввалин варзигар аз Тоҷикистон Нурулло Алиев баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад ҷангвари бразилии пуртаҷриба Рафаэл Алвес хоҳад шуд. дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки соати чанд ва дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. барои ҳамин моро бо лайку комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон, ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, имшаб яъне шаби 25 ба 26 феврал турнири UFC Vegas 70 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни Никита Крилов ва Раян Спан хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир аввалин муҳорибаи варзигари ҷавон ва бебохти тоҷик Нурулло Алиев баргузор мегардад ки рақиби ӯ варзигари бразилӣ Рафаэл Алвес хоҳад шуд. шаби гузашта ҳар дуи ҷангваро вазни даркориро карда тавонистанд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. чӣ гуна ки гуфтем, барои Нурулло Алиев ин аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. ана барои рақиби ӯ Рафаэл Алвес бошад чорум муҳориба. турнири UFC Vegas 70 шаби 25 ба 26 феврал аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. аз аввал муҳорибаи Нурулло Алиев ва Рафаэл Алвес бояд ки сеюм муҳорибаи турнир мешуд, аммо аз сабабе ки ду муҳорибаи аввали турнир барҳам хӯрданд, муҳорибаи Нурулло Алиев зидди Рафаэл Алвес аввалин муҳорибаи турнир мешавад ва аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. бахши мустақими турнирро дар сайфаи расмии UFC Fight Pass тамошо карда мешавад, аммо бояд қайд кард ки он ҷо пулакӣ аст. ҳамчунин муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Match TV нишон медиҳад, аммо бояд қайд кард ки Match TV муҳорибаи Нурулло Алиевро нишон намедиҳад, чунки ин аввалин муҳорибаи турнир мешавад. аз ҳамин сабаб дӯстон, мо барои шумо ҳамаи чизҳои даркориро омода кардем ва варианти аз ҳама дӯстмедоштагии шумо ин телеграм канали мо Паҳлавон TG аст. мо дар телеграм канали худ якчанд ссилкаҳои бепули ин турнирро мегузорем ва шумо метавонед ки даромада ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. дар телеграм канали мо аллакай аз 41 000 одам зиёд обуна шудагӣ аст. шумо низ худи ҳозир даромада обуна шавед. ва боз дӯстон, шахсоне ки кор доранд ё ин ки шаб хобда мемонанд ва пахши мустақимро тамошо карда наметонанд, мо ба шумо гуфтанием ки ғамгин нашавед. баъди турнир муҳорибаи пурраи Нурулло Алиевро мо дар телеграм канали худ Паҳлавон TG мегузорем ва шумо метавонед ки дар дилхоҳ вақти худ даромада ин муҳорибаро тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон TG дар описани видео. худи ҳозир даромада обуна шавед. ҳамчунин мо дарҳол баъди муҳориба абзори тоҷикӣ ин муҳорибаро омода карда дар YouTube канали худ мегузорем. барои ҳамин дар навори навбатӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.